ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариби иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастем. бардорем ба пок хоҳарон гироми ҳазор рамат ки ҳам барои даст гирифтан барои ҳар алаймонда то барои видео фаҳм кардан то миннатдори хидмат ба ҳар як кадоми шумо расонам. бародарон азиз, ҳама шумо эҳтимолан хоҳиш чанд қаши видео накардем, хостем ки имрӯз як видеоча пешкаши ҳамаи шумо кунем ба фоидаи ҳамаи шумо. ҳамаи шумо эҳтимолан хоҳиш видео то охир тамошо кунед, падиса лайки хитона фаромӯш накунед. хоб бародарон аз ба пок хоҳарон гироми чиқале ки медонем мебинем, мо дар метрои Тиопристан қарор дорем. мишавии арматида 4 этажа аз як ҳиҷомада кадомет ки ҳиҷома кунед бииншалло мо дар хидмати ҳамаи шумо ҳастем. дамо чи аст фитабочка аст, баъди фитабочка сенам масаҷа, баъди масаҷ банка мезанем, хун мегирем, номеро аст, метавонед занг бизанед. ва бародарон азиз, кадомет ки занг мезанед домашни ҳиҷома мепурсидем, ина бародарон холфа тавсиятон метавон, бародари беҳтаринай. кадомет ки документотон тамом шидагия наметавонед хонатон баромада ва кадомет ки айкор дер меоед мақсад намедонед ки ҷо бурен, метавонед ки бародарон холфа занг бизанед, муроҷиат кунед, иншоалло ки мера дар хонатон домашни ҳиҷоматон мекунад. баъд чиз гап нагуфтанам бародарон азиз ки хубиш дар чие ки и бародармо бо касаправ мекунанд, стамора суғона ҳуй мекунанд. метавонед ки номеро занг бизанед, муроҷиат кунед, видео шумо мемонад то охира тамошо кунед. боқӣ дар пойна алоқ бошед то видеои бара. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алайкум бародаро, умедворам як шумо хуб ҳастед, тансият ҳастед. ина бародаро 3 нафар бародаро ахиди падмаскуа хестан омадан, хона омадан, алҳамдулиллоҳ. бародарои хидмонанд. мақсад кадометонда ки мақсад ҳам ки ҳиҷомо дар коре. ина соат 12 шабай бародаро омада ина дар хона қабулшон кардам, как положено иншоалло ки ина бо кора бибинен, ҷора бибинен. мақсад ки ҳамаш 100% мақсад домашни ҳиҷома меганира. лубойра метонем ки 4-5 кас ҷамъ мешавем, документ надорем, занг мезанем, мерем дар хонаотон ҳиҷома мекунем, мехезем, бо мием кардестем. ина мақсад тамошо кунем, нигоҳ кунем бародаро, бо далша тамошо мебинем. бисмилла. ба ҳам хотир бародаро кадометонда интересни дар кора марҳамат кунед, любое время бихезем биёен иншоалло, ё ки занг бизанем мерем охир дар ҷои хобутон иншоалло ки мебинем, мехезем, мебинем. бародарам зангирай кама как изоми каша гап занад. бародари азиз, чанд сол шид бародар гаймарти? 1 сол. 1 сол шид. марҳамат. результат ҳаст? бале. лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ. бародари азиз, бо диққат гӯш кунед, баъд сахтаниш кунед, роиш кунед. ҳамаи бародаро алҳамдулиллоҳ пеши мо лечени гаймарид омадагиянд. бародаро апау харо муроҷиат кунед, ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. дӯстони азиз, яке аз нишонаҳои гаймарид чия? якум пешонӣ дар мекунад, дуюм чишмот дар мекунанд, сеюм раҳи нафаскашӣ хинай, чорум тез гириб мешавад. бародари азиз, кадомоед ки ҳамин нишонаҳо доре, метавонед ки муроҷиат кунед. лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ, бе шприц, бе шланг, бе азоб. просто занг мезанед, муроҷиат мекунед, мо иншаалло дар хизмати шумоем. лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ дар шаҳри Москва, метро Беломорский. метавонед ки бародаро апау харо муроҷиат кунед, иншаалло дар хизмати шумоем.